қариб 90% мо Telegram ботро истифода бурдагием. Лекин ту ҳозира намедонӣ ки ӯ чӣ хел кор мекунад. Telegram бот ранги одам ворие ки дар даруни Telegram 24 соат зиндагӣ мекунад. Вақте ки ту да як чиза навишти, ӯ сразу компютера обработка карда тада ҷавоб метиҳад. Ҳар як бот программа хича дора. Ҳамон программаша метавонанд дар Python нависанд ё ки ба воситаи ягон платформа подключить кунанд. Мисол ботҳое ҳастанд ки барои заказ кардан ёрдам метавонанд, ботҳое ҳастанд барои кино ёрдам метавонанд ва ҳамаи бот дар базаи Telegram ба воситаи ягон скрипти определёне кор мекунанд. Мисол ман худам ботмо барои ҳамчун ёрдамчии шахсӣ истифода мебарам. Барое ки боти ма ёрдам метавад ки ман дарсома бепул ба дигарон тақсим кунам. Номи боти ма инам хелияи Амири Кодер. Шумо метавонед дар боти ма дар омада дарсҳои бепули барномасозӣ ва IT тамошо карда ба худтон як чиз ёд гиред. Ҳозир Telegram ботҳо чизҳои даркорианд ва ҳамаи бизнесҳо корҳои худро ба воситаи онҳо автоматизатсия мекунанд. Ва агар ту сохтани Telegram ботро аз ҳозир ёд гирӣ, шанс дорӣ ба доходи калон расӣ. Ман ба ту ҳамагӣ дар 3 дарси бепул сохтани Telegram ботро ёд медиҳам. Ҳамаи дарсҳоро дар боти худ гузоштам. Ссилкаи бот дар профил. Агар наёфтӣ, дар директ навис.